ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки созасте хуб астед. Худора шукр, мо ҳам созем нағзем. Дӯстони азиз, иҷа хостам ки борои компанияи Фаберлика шумода нишон диём. ҳозир аксия шидеста, як дар дугона қариб 15,000 заказ карда дар номи ма, мисол номи мада бо чанд фоиз скидка гуфта дар номи ма заказ кардааст. Анаи сидиениё инахай камтар пеш мекунам, бо мисол хитон мехоне барои чиай. И сидиениёра заказ кардааст 12 донай. Инаи хай дугона мешава. Барои ҳамоқара ма мисолҳои кардам шумо да нишон додистам. И борои Тоҷикистон мерава. Чи бугум, и дуронашда чияе гречка дая наворам навор кардагим, ма барои шавҳар ма гирифтагим. ҳозир ё аксия рафтестан, арзон шидагия. Вай бисёр заказ карда, нархи қимат қади мефурӯша клиентошда. Баъд и чӣ қадр саломатӣ да фоида дора. Хай бо кадоме ки мисол камтар чӣ кунам, шумо метавонед ки пеш карда бо хитон бухоне. на пеш кардам бо чӣ хел фоида дора гуфта шумо хитон бухоне. метавонед ки хитондам заказ кунед. чӣ қадр саломатии одам да фоида дора. мисол чӣ хела як хел одамо бисёр мешинанд рӯи столда, сари мошинда, рӯи стулда, мисол бо кадоме ки шафиёра, мисол шафиёрӣ мекунад ва ёдам чӣ қадр фоида дора. бисёр заказ кардааст барои фурӯхтанша. ана ё дӯстони азиз, и каталоги навай. ана ё аҷ ҷойботи олам. ҳозир аксия рафтестай, арзон вай боша 22 дона заказ карда мефурӯша. бачаи калонимда спортивкаи сафед харидам. спортивкаи сафед харидам рӯзи 1 сентябр. уже мода ранг кардан, ҷазир кардан сар шид. рӯзи 1 сентябр либосоша кашиду, камтар дер рафта рӯзи 1 сентябр. баъд либосоша кашида рафта мактаб. намедонам вай либосша дар куҷо партофта, чӣ хел карда ки бачаи капакалон. ана мехе пушташ, пушти гарданаш ана меқадар, бо пушти кунаш айбрӯгаш бо ана меқадари дигар ранги чӣ шидае ручка. ака хай ҳаматон медонед ки ранги ручка чӣ хелае. ана меха чизи сафеда, ранги кабуд. яке вая дидам амихе асабон вайрон шид. и чияе гуфтам хе доду файрод. ваям медониста ки борин рафтай ванада дуромада либосоша кашида амихали ванамда мондагия. амира гирифтаю. иҷа чӣ дора хали дозатор дора. иха мешапӣ. ягон азоб намекашӣ, ягон ҷои қиниш нест. амиқаки мешапӣ тамом. вай ақлаш гирифтай рафтаю ҳамо чизшаш чи амиқати шапида. яго даҳанаш гиз ханда ханда меоя. мам ина ягон доғ намондай, топ тоза гуфта. гуфтам хай майли нағз кардӣ ки тоза кардӣ. агар тоза намешид ба ростат мекардам. бо ранги ахзбарин дуруст пас буд. великша соз карда ана мехе ҳамаи ҷош сиёҳ, брукшам амхе сиёҳ карда. бо ҷанг кардам. мам зиқнаша мо худмон дорем ку. гуфта бо рафт ҳамира гирифт, брукша тоза кард, топ тоза.
شما دم توصیه میتیم آدمای کودکدار میدونم که اولی مکتب سر شد دیگه تمام داغ شویره دیگه دستکاتون درد میگیره. شما هم میتونید که همین زکاس کنید. نکیم حاضر گند دستگیت که رفته است و بسیار خریده سودا میکنه میفروشه. بعد انای توشو دا گپ نیست. انا همی با این مینه انمی توشو چون زوره با همی را سکیت که رفته است. گفت کمپانی چند قایقی میتیه همون قبگی 28 دونه داد. 28 دونه زکاس کردم. دو نمود یک تا این نمود زکاس کردم با این نمود زکاس کردم. ایکتاش 13 دونه های با فکرم ایکتاش 15 دونه دو نمود توشه. بعد انایو ایچیه очиститель для лица دیدی уход набор для ухода за кожей лица. بیا خیلی چش با محکم بده خیلی نمیتونم هایی کرده چی خیلی که گفتم وای میگیره سودا میکنه میفروشه. خیلی چی میکنم خطام با بخونه که چیه. برای رو تزکنیه انایی چکش از میگم که چانسم شد چکش. اینه دوستان عزیز 19896 روبل شده سکیتکا کردن 10169 روبل سکیتکا کردن 14757 روبل اپلاتا کردیم. دیدی دوستان عزیز چخل سکیتکای کلون رفته است. اینا زکاسای کردگیش اینا ادرسای ما ای دانامی بچه مای دوداربеков идибек муминҷонов и номи бачаамда заказ кардагиюм бачаамам номнавис кардагиюм компанияда. анам хеле компанияи мо 14 сола уже дар кор қабул мекуна одамора. инамҷа чизои заказ кардагӣ анамҷа ито иҷа скидкаш иҷа сума чанқа аплата кардем ҳамаш ҳаста. анам хеле дӯстони азиз марҳамат шумо ҳам метавонед ки заказ кунед барои оилаи худтона барои шавҳаротуна барои худтона барои фарзандотуна бо кадоме ки чақона ки гуфти гапо ай ҳичи пул кор мекардагӣ одамай метавонад ки инам хе ранги дугонаи ма заказ кунаву пул кор куна. оли бо заказ мекунам гуфтесай дугона амимрӯз гуфтеса буд ки чи бекор мешам вай дар тоҷикистон инама дар россия вақт меёва заказ мекуна пул кор мекуна. марҳамат шумо ҳам агар хоҳед пул кор кардан занг зане ман ҳама вақт номерома дар ҳамаи наворо мемонам занг бизане ёрдам метим. шумо ҳам мисол соҳиби агар як сум пул ше ма хирсан шумо ҳам хирсан мада савоб. манам хеле дӯстони азиз то наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.